Ин навбат аҳли эҷоди телевизиони Баҳористон тасмим гирифтанд, ки як рӯз меҳмони яке аз таълимгоҳҳо шаванд. Аниқтараш, як гурӯҳ нафарони шинохтаи касбу пешаҳои гуногуну ба истилоҳ як рӯз мактабхон карданд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 ба номи Гулчеҳра Сулаймонии шаҳри Душанбе макони баргузории дарсҳои меҳмонони мо интихоб шуд. Чун одат, инҷо низ машғулиятҳо бо ҷамъомати пеш аз дарсӣ оғоз ёфтанд. Дасто болои қаб. Салом, мактаб! Хонандагони азиз, имрӯз ба сафи мактаби мо як синфи дига илова шуд. Роҳбари синфашон муаллима Тағоева. Қани, ҳама баробар суруди дунёи миллатро мехонем. Дасто болои қаб. Синфтона қатор кунед. Мактабхонҳои мо чунон рӯзҳои мактабхонӣ, айёми наврасии худро ёд карданд, ки аз оғози рӯзи мактабӣ аллакай ба бозию шӯхиҳои мактабиашон пардохтанд. Хонандагони азиз, дидед, чӣ хел беодобӣ? Ҳафти ғе, қаторатона дуруст кунед. Сардори синф, як қадам ба пеш, як қадам ба пеш. Шумо нигоҳ кунед, хонандаои мо қадам чӣ хел қаторин. Муаллим, мебахшед, равед, худатон қатор кунед. Роҳбари синф муаллима Тағоева, ҳеҷ хели синф, ҳеҷ хели тарбия. Марҳамат, гузаре назди синфатон ба, тез, тез. Хонандагони азиз, имрӯз мо як хабари хурсандиовар дорем. Аз Федератсияи футболи Тоҷикистон ба маълумоти шумо мерасонад, ки хонандаи синфи 5 г Саидов Исроил аз рӯзи 9 то 10 декабр дар мусобиқа буд ва хонандаи мо дар ин мусобиқа сазовори ҷои якум шудааст. Як хонандаи нави мо, сардори дастаи футбол Сулаймон Бобокаломовро ман ба инҷо даъват мекунам, ҳамин медалро ба хонандаи мо супоранд. Як қарсак ба ифтихори хонандаи синфи 5 г Саидов Исроил. Ина ёдбуди Геннадий Кириченко, бозингари овозадори Помир Душанбе, турнир гузаронида шуда буд. Барои ино якум ҷо гирифтан соли 2002, 2003. Табрик барои нағз бозӣ кардага. Ояндаи футбол шуморо нигоҳ карда, дина дидена, чӣ хеле ки гузашта буд, ҳама хел футболисти нағз шида гаштан мекунад. Як қарсак. Дарси якум аз рӯи ҷадвали дарсӣ муаллима Аъзамова дарс метиҳанд. Марҳамат, ҳафти ғ ба синфхона. Роҳбари синф, бурда ҷобаҷо кунед. Муаллима Аъзамова, ҳозир истед як дақиқа. Ин чӣ хел даромадан? Пас аз ҷамъомад дарси аввали мактабхонҳои мо фанни химия буд. Бояд гуфт, ки дар ин дарс хонандагони мо чунон саргарми шӯхию бозӣ буданд, ки ҳатто баъзан ба супоришҳои муаллима аҳамият намедоданд. Қани, дасто пеши бар. Ассалом! Ассалом! Марҳамат, шиштем. Офарин. Ана акнун навбатдори синф кӣ? Бачаҳо, имрӯз аз болои ҷадвали навбатдорӣ навбатдори синф Бобубекова Меҳринисо, шумо. Як дақиқа, ҳама ором. Қани, навбатдори синф кӣ нест имрӯз дарсба? Имрӯз Давлат Назриев бисёр шӯхӣ карда истодааст, ҳаст. Имрӯз набудагиҳои гап занед. Дарсба киҳо иштирок накарданд? Дар синф ҳамагӣ бояд 20 нафар бошанд, имрӯз 17 нафар иштирок доранд, се нафар. Наомаданд ба дарс бесабаб. Ортиқ Қодиров, Қурбони Собир, Баҳодур Неъматовам наомаданд. Химия барои шумо фанни нав аст. Бояд ки ҳар яки шумо элементи химиявиро ҳамчун алфавит аз худ намоед. Марҳамат, ҳама бо диққат доска ба нигоҳ кардем. Мавзӯи имрӯзаи мо элементҳои химиявӣ. Дафтарҳоя кушодем, нависондем. Бо ҳар як элементи химиявӣ ман шуморо аз наздик шинос мекунам. Бо масси атомӣ, аломати химиявӣ, валентнокӣ ҳар як элемент мо имрӯз бояд ки шинос шавем. Марҳамат, нависондем мавзӯи нав элементҳои химиявӣ. Агар шумо алфавитро надонед, ягон чӣ намефаҳмед. Ана акнун гӯш кардем. Касе дар байни шумо бо ягон элементи химиявӣ шинос ҳастанд? Марҳамат, ки? Марҳамат. Кадом элементро медонед? Марҳамат, нишон диҳед баромадан. H2 ин аллакай ду формули элементи химиявӣ аст. Гап задан гиред шумо, марҳамат. Кадом элементҳо мешиносед? Чӣ гап аст, Неъматов? Не, ин гапи дурӯғ. Ҳеҷ чӣ бовар намекунем. Чӣ кор кардам? Дарс ба шумо тайёр? Марҳамат, гузаред. Гузаред, марҳамат. Марҳамат. Офарин. Массаи атомияш мис мешавад. Мис. Фосфор. Кадомаш? Фосфор. Кали не, нодуруст. Калсий. Калсий. Ана ин муаллима ферум, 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 ферум. Ферум, офарин. Ана ин магний, Манган. Офарин, офарин. Панҷи калон барои шумо. Офарин, пайваст мекунем, пайваст мекунем. Оксиди магний пайваст кардем, ина ҳосил шуд. Марҳамат. Ина нигоҳ кунед, чӣ қадар мо элементҳо кати шинос шудем. Бачаҳо, як дақиқа хомӯше. Ёд гиред. Ана оксидо гуфтем, а? Ман ҳамин қоидаи оксидо гӯям, муаллима. Марҳамат. Оксид моддаҳои мураккабе ки аз ду элемент иборат буда, яке аз онҳо оксиген мебошад, оксид номида мешавад. Марҳамат. Оксид ду хел мешавад. Се хел. Оксиди асосӣ кислотагӣ ва амфо. Амфотери, амфотери. Молодец, офарин, офарин. Ина мо мисол менависонем. Оксиди амфотерӣ, оксиди асосӣ, оксиди кислотагӣ. Ина марҳамат, марҳамат. Фамилияи шумо чӣ? Фамилияи ман Ашуров. Марҳамат. Ашуров Сироҷиддин. Ашуров баҳои нағз мегиранд. Кани марҳамат ба доска барояд. Марҳамат, марҳамат. Муаллимаҷон, элементҳо ба ҳашт гурӯҳ тақсим мешаванд. Марҳамат. Ман мехоҳам ҳозир тиллоро нишон диҳам. Ана ҳамин тилло. Тилло аст. Офарин. Ана инаш, муаллимаҷон. 197 массаи атоми тилло. Марҳамат. Бром. Марҳамат. Массаи бром 80. Инаш калий. Калий, массаи калиум 39. Инаш, муаллимаҷон. Сулфур. Офарин. Сулфур, марҳамат. Хром, офарин. Бачаҳо, марҳамат, чизе ки мо нависондем, тез нависонда гиред худатон ба. Офарин. Чӣ хел нависонам? Муаллима, муаллима, як савол, як савол. Лабай, лабай. Ҳамин, ҳамин ёда нишон диҳам. Ёда нишон диҳ. Ёда нишон диҳам. Ёда. Офарин. Ёд. Фосфор. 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 Ана фосфор поён дар ре. Ана фосфор, ана ре, тоҷикӣ. Ана фосфор. Офарин. Марҳамат, Ашуров рӯзнома биёред. Ана муаллима, дафтар намонед. Масъала кор кардагана муаллима. Ашуров мегирад. Одинаева, марҳамат, рӯзнома биёред. Ана, муаллимаҷон. Шумо нисбатан хуб ҷавоб додед, баҳои шумо 4. Очамара мекушад. Чорам баҳои беҳтарин аст. Вазифаи хонагии мо элементҳои химиявӣ. Бояд ки шумо элементҳои химиявиро ба 3 графа ҷудо намоед: металлҳо, ғайри металлҳо ва металлҳои амфотерӣ. Бояд ҳар як элементи химиявиро ба 3 группа ҷудо карда, гурӯҳ ҷудо карда шумо номнавис кунед. Ана ин аст мавзӯи вазифаи хонагии имрӯзаи мо. Саволҳо ҳаст? Савол нест? Илтимос, бачаҷоно, интизома хуб кунед. Майлаш? Хайр, бачаҳо. Давраи мо бисёр як даврае ки буд, ки ҳозир шароите ки имрӯз ман дидам, дар он давраҳо набуд. Бисёр синфхонаҳои боҳаво, тамоми шароитҳо муҳайё барои ҷавонои имрӯза. Ва ман имрӯз аз тамоми фанҳое ки дарс омӯхтам, имрӯз бисёр сарбаландона аз муаллимаҳо бисёр розӣ ҳастам. Давраи ҳамон мактабхония ёд овардам, дилам гум зад ва орзу мекунам, ки ҷавонои мо имрӯз ба гапи муаллимҳо гӯш кунанд, омӯзанд. Шароитҳои хуб ҳаст ва ояндаи Тоҷикистон бо худо хоҳад хубтар мешавад. Ва оянда хонанд, хонанд, хонанд барои миллати тоҷик, шикел ки мо имрӯз каме бошад заҳмат кашида додем, заҳмат кашанд. Чикеле ки ҳозир ҳами ғалоғула кардем дар синф, вақте кӯдакиро ки дар хотир будам, рост гап, пеш вақт мо ҳам ҳами хел будем. Чикеле ки ман футболист, ки барои чӣ футболист шудам, ҳамон вақт ки чикеле ки ҳозир дидем, туп меодорему, хеле ланга бозӣ мекардему, ҳама ҳама чикеле ки дар он кӯдакӣ буд мекардем, ҳамаш ҳаминҷа дар ҳозир гузаронд. Лекин як дар хотир овардем, ки чихел ҳамаш гузашта рафт. Ҳозир одамое ки чи ҳама калон шудаги бошад, лекин ха ки чихел гап занам, дигар ина баргардонда наметонем овардан. Шиед, бачаҳо, марҳамат. Хуб, бачаҳо, ки имрӯз дар дарс навбатдор? Марҳамат. Дарси адабиёт нисбатан оромтар гузашт. Чунин дарс ва мавзӯи навбатӣ ба ҳама ошно буд, қариб ҳамаи супоришҳои муаллимаро иҷро карданд. 2 нафар бесабаб ба дарсҳо иштирок намекунанд. Марҳамат, шинед. 1 нафар дер омаданд, лекин омаданд. Шуҳратҷон, минбаъд дер набиё ба дарс. Ба вақташ расида. Хуб, бачаҳо, мавзӯи дарси гузаштаи мо, чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, ҷомӣ буд. Ҳамин хел ҳаст? Акнун ки ба ман мегӯяд имрӯз Абдураҳмони Ҷомӣ кай, дар куҷо таваллуд шудааст, кадом асарҳоро офаридааст, оиди ҳаёту фаъолияти ӯ дар замони хурдсолӣ чӣ медонед? Асарҳояшро марҳамат номбар кунед. Марҳамат, ки ба дарс тайёр? Ки ба дарс? Ором, бачаҳо, ором. Марҳамат. 1414 таваллуд шудаган, 1492 вафот кардааст. Дуруст. Хоб, оиди ҳаёти зиндагии Абдураҳмони Ҷомӣ чӣ медонед? Оё вай фарзанд дошт? Чанд то фарзанд дошт? Кадом асарро барои кӣ менависад? Марҳамат, ки фаъолтар бошед, бачаҷоно. Марҳамат. Хоб, Меҳринисо. Шумо савол додед, ки чанд фарзанд дошт. Худаш фарзанди сеюм буд Абдураҳмони Ҷомӣ дар оила. Як фарзанди ӯ дар ҷавонии наврасӣ нобуд мешавад. Вай як шеър дорад, мегӯяд, ки сафҳаи даҳр бувад дафтари умри ҳама халқ, инчунин гуфт хирадманд чу андеша гумош, хуррам он кас ки дар ин сафҳаи пок аз ҳама ҳарф рақами хайр кашиду асари хайр гузошт. Бигзор ҳами мо асари хайр гузорем. Бачаҳо, шоира мешавад. Дар марги яке аз фарзандонаш, ки дар синни пиролсолӣ будани шоир аз дунё гузашт, Сафиуддин марсияе эҷод кардааст. Марҳамат, ки ҳамин марсияро аз ёд мегӯяд? Марҳамат, марҳамат. Рехти хуни дил аз дидаи гирёни падар, раҳм бар ҷони падар номадат эй ҷони падар. Навбаҳор омада, гулҳо ҳама рӯстанд зи хоб, ту ҳам аз хок баро эй гули хандони падар. Хоб дидам ки дили ҷамъ, хоб дидам ки дили ҷамъ парешон кардӣ, рост шуд оқибати хоби парешони падар. Чун касе нест казу сурати ҳолат пурсам, баҳри таскини дили худ зи хаёлат пурсам. Хан занед. Марҳамат, марҳамат канӣ. Мане ки ба суруд мегӯ. Майлаш ба оҳанг мехонад. Гарчи танг омад дил аз фикри маҳолам гехтам, ҳам ба васфи даҳон ҳам хаёлам гехтам, ҳам ба васфи даҳон ҳам хаёлам гехтам. Нест имкон боғбони гулшани фирдавсро, нест имкон боғбони гулшани фирдавсро, аз қади нозид куно зудтар ниҳолам гехтан, аз қади нозид куно зудтар ниҳолам гехтан. Офарин, офарин. Акнун бачаҳо, Абдураҳмони Ҷомӣ, агар ба хотиратон бошад, дарси гузашта гуфта будем, ки таълими илми риёзиро дар назди устод Ҷоҷармӣ гирифтааст. Ҳамин хел аст? Вале вақте ки устод худро ба беморӣ меандозад, як лаҳза дар давоми 40 рӯз ҳар рӯз як кас муаллим мешуданду дигарон хонанда. Ва боре ҳам шуд, ки онҳо, ки дар илми риёзӣ хеле пешрафта буданд, рӯзи масъалае мегузоранд ва аз рақами 1 то рақами 9 Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ мефармояд, ки дар 9 ката тарзе ҷобаҷо гузоред кунӣ, дар ҳар майи қаторҳо рақами 15 ҳосил шавад. Марҳамат, кӣ метавонад ҳамин 9 рақамро дар 9 ҷой тарзе ҷо диҳад, ки ҳама қаторҳо агар ин хел ҳам бошад 15 шавад, ин хел ҳам 15, агар ин хел ҳам биёяд 15 шавад? Метавонед, ин роҳи осон. Ман фақат ба шумо варианте, ки Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ кор кардааст, нишон медиҳам. Не, Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ худашон рақамҳои ҷуфтро дар 4 кунҷи ин гузошта буданд. Боқӣ кори шумо. Яъне 8, 6. Дар идомаи дарси адабиёт муаллима яке аз муаммоҳои риёзиеро, ки Абдураҳмони Ҷомӣ тартиб додааст, ба шогирдон пешниҳод намуд. Ин буд, ки шогирдони нави мактаб ба ибораи майна об карда муамморо ҳал намуданд. 15, 4, 3, 7, 15. Ором нишастем акун. Мо медонем, ки 6 мақом дар аввал 12 мақом буд. Ҳамин хел аст? Ҳазрати Ҷомӣ дар илми мусиқӣ низ кор фармуда, кор карда баромадааст. Асарҳои илмиаш оид ба илми мусиқӣ ҳаст. О бале, рисолаҳои мусиқӣ дорад. Офарин. Ки ягон ғазали ҳазрати Ҷомиро ба тариқи классикӣ аз 6 мақом месарояд? Оё ҳамин хел байни мо ҳастанд? Ҳам Луҳира, ҳам шумо Фурқатҷон, марҳамат канӣ. Марҳамат. Аз ҳайрати шами рухат афтода бар тарфи чаман, афтода бар тарфи чаман, як ҷо сабо, як ҷо хазон, як ҷо гулу, як ҷо суман, як ҷо гулу, як ҷо суман. Буд қазиён аз барфи кам, то олами шайдо шавад. Халқи зиру баъзе зиму Марҳамат, Фурқатҷон, кани шумо? Ҳеҷ хеле ки муаллима қайд кардан, воқеан дар сурудаҳои шашмақом аз ашъори Нуриддин Абдураҳмони Ҷомӣ фаровон истифода шудааст ва ман низ як суруди Қобилҷон ба ёд мон овардам, ки бисёр машҳур, ки дар чапандози Ироқи Бухоро ном дорад дар шашмақом. Ҳар замон моро ба кӯяш завқи дидор оварад, булбулонро орзуи гул ба гулзор оварад, гул ки бозорӣ шавад, булбул занад худро бадом, бар умеди он ки саёдаш ба бозор оварад, бар умеди он ки саёдаш ба бозор оварад. Ташаккур. Дар дарси имрӯза бисёр фаъолияти хуб кардед. Дар дарси имрӯза манам Мавлона бисёр фаъолияти хуб карданд, Меҳринисо, хоб Фурқатҷон, Луҳира, Давлатҷон, хоб шумо ҳам дуруст, Моҳрухсор, шумо офарин. Ҳамаатон рӯзномаҳотона кушоед, ман ба шумо баҳотона гузошта. Дарси оянда мавзӯъро боз як маротибаи дигар чӣ кор мекунем? Такрор мекунем. Чизе аз ҳама хотирмон он буд, ки вақте ман ба курсии талабагӣ, хонандагии худ бори дигар баъд аз чандин соле ки мо дур шуда будем аз ин чиз ва пас аз донишҷӯӣ ҳам боре ҳам ба мактабҳои таҳсилоти умумӣ нарафта будем ва аз воқиф набудем аз дунёи инҳо. Ва воқеан ман имрӯз хеле ҳам як давраи хушбахтии ман аст, ки дар замони инҷиву оромии Тоҷикистон ин қадар фазои орому ин қадар мактабҳои замонавӣ баҳри мардум сохтанд, баҳри фарзандони мо сохтанд. Ва як чиз риққатовар буд, ки ман хеле медонед, он давраҳое ки боз мехоҳам ки аз нав кӯдаки нодон шавам, пеши назари ман омад. Дарси фанни забони англисӣ барои ҳама иштирокчиёни намоиши имрӯзаи мо нисбатан душворӣ пеш овард, вале бо вуҷуди он баъзеҳо аз ӯҳдаи иҷрои супоришҳо баромаданд ва дар маҷмӯъ дарс хеле хуб сипарӣ шуд. Sit down, please. Now, who is on duty today? All are present. All are present today. Sit down. Thank you. Thank you. Now, what was your homework for today? You, please. Domestic animals. Good, sit down. Now, who is ready? Luira, come to the blackboard. Write down the name of domestic animals. Good. Cat. Cat, good. A cat. Dog. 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 You. Thank you very much. Dog. Now. Cow, goat. You please. Stand up. I won't play this instrument. Small instrument. Harmonica. Name is harmonica. Good. Harmonic. Now play. I want to. Okay. Play, please. Hey! Good. It's very good. Thank you for you. Thank you very much. Sit down, please. Thank you very much. Yes, Freundschaft. Yeah, together. Peace, peace. This is art together and Tajik music and European music. Yeah. Yes. Your homework will be wild animals. You must write your favorite animals. Yes. Write some composition about your favorite animals. Good? Yes, yes. Yes. Now stand up. Goodbye. Goodbye, teacher. Дар ҳақиқатан ғӯта задем ба давраи мактабхонӣ, ба давраи талабагии худамон, ки имрӯз мо ҳар чизе ки буд, дар ҳақиқатан офарин ба он устодон мегӯям, ки ин қадар он вақте ки дар вақти дарс мо онҳоро гӯш намекардем, ғам медодем, онҳо тоқат мекарданд. Вақте ки мо одамони бузург ҳамон овони кӯдакия ба хотир овардему якчанд соат гӯё ки талаба шудему кӯдак шудем, ман ба худо дарди устодона ҳис мекардам, дарди устодона ҳис мекардам. Ва ин чизе ки имрӯз инҷа ҳозир мо гӯё ки нақшофарӣ кардем, ин яке аз ғурраҳои ҳамон гулу навдаҳо буд, барое ки ман худам ёд дорам, ки дар давраи талабагия ман чӣ қадар азоб медодам устодони худамро, чӣ қадар азият мекашиданд бечора устодон. Ва сипосгузор масалан аз телевизиони Баҳористон ҳастам, ки моро ғӯтавар карданд ба ҳамин давраи талабагӣ, ба давраи хурдсолӣ, ба давраи ба овони ҷавонӣ қадам монданҳомо. Инам як лаҳзаҳои хушбахттарини ҳаёти ман ба ҳисоб меравад. Ва ман хушбахтам аз ҳамин лаҳзаҳое ки имрӯз мо тавонистем як бор дигар ба ҷаҳони кӯдакӣ ва наврасии худ баргаштем ва шӯхиву аслан дар даврони наврасӣ мо шӯхӣ мекардем, албатта бо духтарбачаҳоямон кӯлакҳошона мекандем, ё ин ки даст мезадем ба он олотҳое ки дар мактаб буданд, масалан дар сумкаву мисол ана китобҳову худкорҳошона мегирифтем, ручкаҳошона ё ки намедодем. Аслан ин як ҳангомаи ҷавонӣ аст, як ҳангомаи наврасиву ҳамон талабаву толибагӣ аст. Аммо бо вуҷуди ин муаллим ва муаллимаҳои он вақта низ бисёр сахтгир буданд ва намегузоштанд, ки мо то андозаи мисол шӯх бошем. Аммо шӯхӣ дар овони ҷавонӣ ба ҳар кас ифодагари афшову мароми ӯ ҳаст. Ман фикр мекунам, ки он шӯхиҳо ба лаҳзаи хубӣ меанҷоманд. Дарси физика барои иштирокчиён нисбатан ҷиддитар буд. Ҳатто баъзеҳо талош меварзиданд, ки дар наврасӣ фаъол буданашонро дар ин фан исбот намоянд. Барои дигарон бошад, гирифтани маълумот вобаста ба мавзӯи дарсӣ аз муаллимаи ин фан ҷолибтар буд. Ҳозир мо бо ҳамроҳи шумо мавзӯи нав мегузарам, баъд камакак бо шумо суҳбат мекунам дар бораи мавзӯи нав, дар бораи заряднокшавии ҷисмҳо. Чӣ гуна ҷисмҳо заряднок мешаванд, яъне электрнок мешаванд? Кани ки ман ба мегӯяд, ки дар кадом маврид ҷисмҳо электрнок мешаванд ё ин ки заряднок мешаванд? Не, буд вай фонарикҳое ки оно вай доранд, қувва мондагӣ ҳастанд, ҳамоно электрики тасвир вай заряд мегирад, заряд мегирад ҳамоно. Ана каҳраборо вақте ки бо матои пашмин соиш медиҳем, хоб он гоҳ он чӣ мешавад? Электрнок мешавад. Хоб мӯи сар ба ҳам соиш диҳем, вай чӣ мешавад? Электрнок мешавад. Хоб кани шумо? Ҳангоми либосро пӯшидан, ки ба тан либос мепӯшӣ, ҳамон ҳолат либоси пахтагӣ нею либоси сенсурӣ аст. Аз тана чӣ мекунад? Соиш мехӯрад, соиш меёбад. Ва ба ғайр аз ин боз зарфҳое ҳастанд, ки онҳоро ҳангоми масалан пластика соиш дода ва ҳангоми мӯи сарро шона кардан, мӯи сар сих мехезад ва ин ҳам таъсири ҳамон соиш аст. Баъзан мешавад, ки либоси пахтагӣ гумон мекунӣ, ки ҳама чиз дуруст аст, аммо дасти дар агар чӣ мекунӣ ё либосата дар чизи оҳанӣ овезон мекунӣ, ҳамон вақт чӣ мекунӣ, барқ Мезанад, бале, барқ мезанад. Барои чӣ? Ё бисёр вақт ҳамин ҳолатҳо рӯй медиҳад. Масалан, ҳатто вақте ки дастрӯшӯӣ, ҳангоме ки дар ташно меравӣ, чӣ мехоҳӣ, ки он нелобаки обро кушоӣ, аллакай ҳамон ҷо барқ туро чӣ мекунад. Натиҷаи чӣ? Натиҷаи чи аст ҳамин? Соишхӯрии дастҳо, соишхӯрии дастҳо бо матоҳо, соишхӯрӣ бо дастҳо соиш дода ё ба мато соиш диҳем, агар бисёр соишхӯрӣ пайдо шавад дар вақти либоскашӣ, дар вақти либоспӯшӣ, ҳамин ҳолат ба чӣ кор мекунем, дучор мешавем. Дасти дарбам оҳан, яъне электронокшавии шуморо ба худия чӣ кор мекунад? Мекашад. Ин асбоб асбобест, ки электроскоп мебошад. Электроскоп аз калимаи лотинӣ гирифта шуда, маънояш, яъне маънои он мушоҳида кардан, ошкор кардан. Яъне ошкор кардани чӣ? Ошкор кардани электронокшавии ҷисмҳо. Ана мо пластмасс, шонаи пластмассагин, эбонитро гирифта бо матои пашмин соиш медиҳем. Онро чӣ кор мекунем? Электронок мекунем. Нигоҳ кунед, ва чӣ шуд? Яъне электри зарраҳои ин ба металл таъсир карда, онро чӣ кор кард? Электронок кард. Бо ҳамин дарси имрӯза ро ба анҷом мерасонем. Вазифаи хонагии ҳамин асбоби электроскоп хондан. Дарси оянда мепурсам, нағз якам тайёр шавад. Дар вақти ту мехондӣ, вай кабинети физика ҳама хел хушрӯй буд? Не. Не, ҳозир бин, ҳама чӣ, ҳама шароитҳо муҳайё, ҳам физика, ҳам дар синфи англисӣ. Бисёр мактаби хушрӯй. Асос он ки бачаҳо хонанд. Бале. Рости гап, ман бисёртар ба хаёл рафтам, ба хаёл рафтам ва ба давраи бачагӣ сафар кардам ва дар ин ҷо ҳамсабақҳои мо бисёр фаъол буданд, тез тез ҷавоб доданд, навбат ба манам нарасид. Сабаби дар ҳама ин дарсҳо ман ором истодам ва ин хислат аз замони кӯдакӣ буд, чунки дар замоне ки ман мактаб мехондам, падару модарам ба ман ҳамчун дарс медоданд дар мактаб. Падарам химбиолог буданд, модарам русская литература да, забони русӣ. Ва аз ҳамин сабаб ман ҳама вақт ором истодам, ки вақте ки ман агар бетартибӣ мекардам дар дарсҳо ва меҷунбидам, ва чаро падару модарам мисол дигар шахсҳоро ишора мекарданд, чаро бетартибӣ мекунӣ, баъд мегуфтанд, агар фарзандатро намебинӣ ки ноором аст. Аз ҳамин сабаб ман хулоса бардам, ки ман бояд ором бошам, ман бояд ба тартиб бошам ва ман чунин дар дарсҳо имрӯзам ба тартиб будам. Ман аз дарсҳои ирӯз хондагӣ дар дарси физика, химия, адабиёт, забони англисӣ хеле таассуроти баланд гирифтам ва кани акун хеле давро ки бо гашта талабаи мактаб боше, ҳам хел хурсанде шудам, ки худамро як лаҳза талабаи мактаби миёна тасаввур кардам ва хушбахтам, ки шумо даъват карде, дар ин барнома иштирок кардам ва бисёр таассуроти баланд гирифтам ва кӯдакӣ, наврасии худамро ба ёд овардам. Ин беҳтарин барнома буд. Таассуроти мо аз ин маҳфил хеле аҷиб аст ва гуногун аст. Ман қабл аз ҳама диққат кардам, ки ҳамаи ҳунармандони мо, бо вуҷуди он ки чандин сол аз таҳсилашон сипарӣ шудааст, бо вуҷуди ки беҳад ташвишҳои зиёд доранд, масалан, барои ҳар як суруд, барои як оҳанг чӣ қадар ташвиш мекашанд, лекин ҳамун дониши дар мактаб гирифтаашон то андозае боқӣ мондааст. Бинед, аз дарсҳои химияву физика хеле маълумотҳои аҷиб доданд, забони хориҷиро ҳам хуб медонанд, аз англисӣ хеле хуб ҳарф заданд. Ин барои ман хеле аҷиб буд. Дигар ин ки ҳамун дунёи бачагии худро инҳо таҷдид карданд ва ин ҳам хеле аҷиб буд. Ва дар ин ҷо дигар фикр пайдо шуд, дигар эҳсос пайдо шуд, ки бинед, чӣ қадар бачагиву наврасӣ давраи як нав мисли ҳамун аввали селобаи вазнини пур аз хасу хошоку он ғалоғулову талотуми зиёд. Ва офарин ба муаллимҳо мегӯям, ки чӣ хел бо сабру тоқат, бо таҳаммул ҳамаи ҳамин нозукиҳоро пай сар карда, сари вақт инҳоро баъзан аз гӯшшон кашида, ҳамун илму донишу фарҳангро ба сари инҳо бор мекунанд. Имрӯз дарси мусиқӣ ҳаст. Мусиқӣ, медонед, ки як дунёи беканор аст. Ба воситаи мусиқӣ дар тамоми дунё, дар тамоми давлатҳое ки Ба мусиқӣ, ба оҳанг, ба санъат, ба фарҳанг сару кор доранд, унҷа забон лозим нест, фақат як забон аст, мусиқӣ. Масалан, мусиқии мо, мусиқии миллии мо, мусиқии сифр тоҷикӣ дар дигар давлатҳо Ниҳоят, дарси охирин. Ин дарси суруду мусиқӣ аст ва муаллими ин дарс, раиси Иттифоқи композиторони Тоҷикистон Қудратулло Ҳикматов, кӯшиш менамуд, ки дарсро шавқовар гузаронад. Чун аксар ҳунармандон буданд, ин дарсро бо сурудхонӣ паси сар намуданд. Азизтар чу аз дилам туи ватан, давои ҷони бисмилам туи ватан, шукуфта хезам аз насими субҳи ту, дурахши шоми маҳфилам туи ватан, туи ватан, азизтар туи ватан, давои ҷони бисмилам туи ватан. Омад, омад гардуме бачаи дарвозӣ, қаду қомат гардуме бачаи дарвозӣ, ёра ки набошӣ бачаи дарвозӣ, ай назокат гардуме бачаи дарвозӣ. Ҳайвона! Як дил мега буру, буру, як дилам мега нару, нару, тоқат надорад дилам бе ту, бе ту чӣ кунам? Еш ишқи зебо, зебо, хеле кӯчаке дунё, дунё, бо ёди ту ман ҳар ҷо танҳо, дардам надонӣ, султони қалбам ту ҳастӣ, ту ҳастӣ, дарвозаҳои диламро шикастӣ, паймони ёрӣ ба қалбам ту бастӣ, бо ман набастӣ. من ریشته گیرم از تارک موی جون شما، چشمانم بغندم با دو ابروی شما، بیلا به خدا همین راست میگویم، جونم گرفت سفیدی روی شما دادم. Кудусов Ҷума, аз шумо мехоҳам, ки аз чизе ба мо қироат кунед. Муаллими азиз, ман ҳамин дина гулудар на аз гулудар хестам, ҳамин овозам гирифтагӣ, ман то ҳамин дарси дигара тайёр Ман хоҳиш мешавам. надорам, ки агар гулятон гирифтагӣ бошад, ҳофизӣ кунед ё сароед. Хай, ягон аз назму наср, ягон чиз аз классикони форсу тоҷик. Муаллим, муаллими азиз, ташаккур. Ман медонам, ки оянда ҳамин драмнавис мешавам. Ҳозир ман ҳамин ба ҷои ман актёрро мехонанд, ба ҷои ман режиссёрам ҳамин кора мекунанд ва ҳофизоам ҳамин ҳофизӣ мекунанд, ман фақат менависам. Мезебад, мезебад, ханда ба ноз мезебад, маҳин маҳин мерақсӣ, аҷаб аҷаб мезебад, ширин ширин ҳарф мезанӣ, аҷаб аҷаб мезебад. Шитобону хурӯшону ғазалхон, чуруди кӯҳи айёми баҳорон, шитобону хурӯшону ғазалхон, чуруди кӯҳи айёми баҳорон, аҷаб сармасту бепарво равонӣ, ҷавониё, ҷавониё, ҷавонӣ, аҷаб сармасту бепарво равонӣ, ҷавониё, ҷавониё, ҷавонӣ. Ғанимат гуфтанду гӯямат ҳам, ғанимат аст ин айёми хуррам, ғанимат гуфтанду гӯямат ҳам, ғанимат аст ин айёми хуррам. О, надонанду надонему надонӣ ғанимат будани фасли ҷавонӣ, надонанду надонему надонӣ Ғанимат будани фасли ҷавонӣ. Ту ҳастӣ ёдгори ниҳонӣ, ҷавониям, ҷавониям, ҷавонӣ, о ҷавониям, ҷавониям, ҷавонӣ. Аҷаб зебост фасли арғавонӣ, ҷавониям, ҷавониям, ҷавонӣ. Воқеан ҷавонию наврасӣ беҳтарин фасли умри инсон аст, зеро давраи беғамӣ, бекамӣ, даврае ки ҳамеша меомӯзӣ, ҳамеша азизон дар атрофи ту туро меомӯзанд, сабақи зиндагӣ мегирӣ. Ва имрӯз барои ман бисёр рӯзи хуб буд, рӯзи шодӣ буд. Яъне ҳамун қиссаю афсонаҳои овони мактабхонаам боз ба хотирам омад, боз ҳамун давраҳои тиллоӣ, давраҳои зебо ва давраҳое ки воқеан аз хотири инсон ҳаргиз зудуда намешавад. Ҳар чӣ қадар баркамолтар мешавӣ, ҳамон қадар баргашта ба пушт менигарӣ. Ҳарчанд пеши рӯ шояд хеле чизҳо ҳаст, аммо ҳамон кӯлворе ки дар пуштат аст пур аз муҳаббат, меҳр, самимият, ишқ, армон, орзу ва ки имрӯз то имрӯз мо онро ба дӯши худ мегирем ва он ҳар лаҳза ва ҳар рӯз бори гарони зиндагиро барои мо осонтар, гуворотар, зеботар мегардонад. Бигзор ҳамеша тараннуми ҷавонӣ бошад, зебоӣ бошад ва ин мактаб ки мактаби хеле зебост, бигзор дар оғӯши худ танҳо фарзандони хушбахти тоҷикро фаро гирад ва ин кӯдакон ояндаи моро боз зеботару дурахшонтар таъмин намоянд. Барои ман хеле рӯзи хушбахтӣ ҳам хурсандӣ буд ва бо як шеъри устод Гулрухсор ки дар давраҳои ҷавонӣ мехондам, мегӯяд ки қарз дорам, ҷома дорам, пойпӯшӣ ёфтам, аз куҷо ёбам дигар фасли баҳори бачагӣ. Яъне ки ин фасле ҳаст ки барнагарданда ҳаст ва имрӯз ки ақлҳо боло гирифтаанд ва синни сол боло рафтааст, аз ону ҷавонакҳое ки имрӯз таҳсил доранд дар мактабҳо, аз онҳо хоҳиш мекунем ки вақтшонро ҳаргиз беҳуда нагзаронанд ва он чи ки дидаҳову шунидаҳое ки мо имрӯз дидем, ҳамонро бояд ки аз худ кунанд ва ҳаргиз вақти худшонро беҳуда нагзаронанд. Ва ман хеле бо як таассуроти бузург баргаштам аз ин мактаб. Албатта имрӯз мо ба телевизиони Баҳористон ташаккур мегӯем. Ба кадом хотир? Ба хотире ки аввал бинеда медонед гиранд, вақте ки моро ба инҷо даъват карданд, ростига мо гуфтем ки ба кор дер мешавад, чӣ қадар забс мекунем. Вақте ки мо дар даруни синфхонаҳо даромадем, аллакай давраи бачагия ба ёд овардем, фаромӯш шуд. Ҳамин кори давлати, коре ки дар театр мекардем, он фаромӯш шуд. Мо аллакай ҳамун фикр ақидаи давраи кӯдакӣ, давраи бачагия боз кардем. Ва ман ҳамчун дар баробари медонед, дар баробари ҳунармандиам омӯзгор ҳастам. Ман фарқ мекунам фарқияти бачаҳои давраи пешина ва ҳозира. Масалан, дар давраи пеш чӣ хел ки дар ин дарс мо шӯхӣ кардем, ҳатто ба муаллимон гӯш накардем, шӯхӣ мекардем, шӯхӣ як ба тариқи ҳазломез шӯхии ҳақиқӣ буд. Боз мехоҳам ки аз нав кӯдаки нодон шавам, боз мехоҳам ки аз нав кӯдаки гирён шавам, бар сари зонуи модар боз биншинам даме, гирьяму хандам дил сарамро, эй гирьяму хандам сарамро сила бинмояд даме. Ҳар он чи ки мо мана дар ин синфхонаҳои дар ин мактаби 72 гаштем, ин аз ёдҳои овони ҷавонӣ буд, овони мактабхонӣ буд ки инсон ҳамон рӯзҳоро ёд кардем. Инсон ҳам вақт мехоҳад ки боз ҷавон шавад, боз мехоҳад ки мактабхон шавад, не ки афсӯс ба ҳамон ҷое ки мерасад, аллакай ақли инсон ки медурад, аллакай пушаймон мешавад, чунки пушаймонӣ суд надорад. Дар он вақтҳое ки мо мехондем, ҳамон вақт шӯхиам буд, бозиам буд, ҳар он чи ки буд, неки дар ҳамон реҷаи муайян, дар ҳамон чорчӯбаи қонун буд ки аллакай дар вақти бозӣ бозӣ, дар вақти шӯхӣ шӯхӣ, дар вақти дарсхонӣ дарсхонӣ буд, ки бо дар вақти кружокҳои шахмату шашкабозӣ ва ҳамон вақту соаташ муайян буд. Лекин имрӯз барои ҳамон тамоми талабагону тамоми хонандагоне ки мо пешкаш кардем, ҳамон шӯхиҳое ки давраи ҷавонӣ буд, ки имрӯз ба ин синни сол мо пешкаши ҳамаи ҷавонон кардем. Ман гумон мекунам ки барои тарбияи насли имрӯза Ва хонандагоне ки имрӯз тамошо мекунанд ин барномаро, боварӣ дорам, ки як ҷаҳони дигар касб мекунанд. Ва ҳунармандоне ки имрӯз ҳам ҳамчун хонанда худашонро нишон доданд, дар аҳли оилаашон ҳамин чизо боз як кайфияту як хотираҳои неке аз давраи талабагӣ ба онҳо мегузорад. Ҳамин тавр, як рӯзи мактабӣ низ ба охир расиду барои мактабхонҳои мо таассуроти зиёде бахшид. Ҳарчанд ба ёди лаҳзаҳои ширини гузаштаи худ қадре ба ҳазлу шӯхӣ ва бозиёд дода шуданд, вале дар маҷмӯъ он аён гашт, ки беҳтарин айёми умри инсонҳо ин солҳои кӯдакию наврасианд.